ҳози батли навик Марио галасавания мешава, ай тарафи ту назоратчӣ мешава, ай тарафи навик ки ту карочи репафтара даводамои хидмети. Урӯз як аз дига хича ҳодиса ТВ ном кадай батлода типа ма судиёра мегуфтам ки голосода ибтен голосода убтен. Мумкин мухлисои навик гане смса киштагиай баха. Ягон кор махуна шуша при сари кал махуна ишда буша. Барои гузаштани сарҳади Россия ва Қазоқистон хизматрасониҳои Муҳаммад ва Синат тавсиятон метем ки хизматрасонии Синат ва Муҳаммад чӣ хелияй. Меоя пеш хонатон мегиратон, бо обратно меора ва пеш хонатон мерасонатон. Ва агар бо айнои мо гап зани 500 рубл скидкатон мекуна. Марҳамат ки инами номерошонай муроҷиат кинен, айнои мо ҳатман гап занед. Салом алейкум тамошобинони гиромӣ. Хостум имрӯз дар бораи навигариё ва рӯйдодҳои репи тоҷикӣ гап занам, чӣ хеле ки ба ҳамагони шумо маълумай ҳар рӯзи душанбе мо видео мекардем дар бораи вазъияти репи тоҷикӣ ва вазъияти репи тоҷикӣ бо ранги пешина шид, бо ҳамон хомӯшӣ шид, так как сарпарасти репафта даст кашид ва бо сабабҳое ки бисёри бад дахорат бисёри бад гапҳои нодурусту ноҷо заден. В общем шумо дар кор набудае ку сарпараст афтани барои сумод хта кимкинагӣ реперра пасназар баъд бо бачакҳое пайдо шудан ки гуфтан репафтара типа овода надодаем, просмотрашон зиёд будай, дигар шиносои хидм дадода будам. В общем ҳамин чизо ҳамашон рӯбарӯ шидану репафта нест дига. Агар ки ягон кас репафтара бихоҳад сарпарастӣ кина, марҳамат кинен, ҳар моҳ 6000 сомоние. Ҳар моҳ 6000 сомоние ҷудо кинен ва рекламатон мекунем. Реклама роликтоне дар боратон гап мезанем, ссилкатон мемонем. Инами хеле кадоме ки мехоҳад сарпарасти репафта шава 6000 сомоние. Рӯйдодҳои ҳафтаи гузаштаи репи тоҷикӣ қадар рӯйдодҳои крутои набуданд. Яке аз рӯйдодҳои главниш и батли Мариову навик буд ки Марио видео кард ва гуфт ки чота хомӯшай, чота ай тарафи кишон, ай тарафи бахашон, баха ибра барори кор. Ягон хел гап нест, ягон хел в общем сум нест, сумпум ки бегашда уже баха видео бровард дар канали барори кор ва ҷои батла нишон дод ва рӯзи батла 8 октябр муайян карданд ва ахир батли Мариову навик мешава. Ва навик дила шата видео карда каналиш партов дар бораи ҳамаи чизои батл гап зад ва гуфт ки батла ма пешниҳод кардам ки судя хади шава ки баха ибра гуфт ки не, судя хади намешава ва галасавания мешава, смс галасавания. Ва ма гуфтам ки смс галасавания хубай, беҳтаринай, не ки даходи хуб намеёра, так как 60% контент провайдер мегира ва 40% организатор. Ва бо минуси главни шувае ки бисёр хариб 90% симкартода смс контентшон киштагианд. Бо чӣ сабаб смс контента мекишанд? Сабабҳои асосии смс контента киштан и як мисол ягон кас мега братан телефон тате метавонад ба ҳамун рақами хеле смс ро кунад, метавонад ҳатто 10000 рубл снимат кунад ай шотат. Аввал шота проекта мекунад чанд сумай, баъд ҳамун суми доштагида бо определёни смс дора метавонад сум кор кунад. И главнишай. Ва димаш ҳози 1 секунд мачако ва гап занам. Бозии Победа ТВ 60 приз, 100 дона билет бо нархи 350 рубл. Бозиҳои мо қариб ҳар шаб мегзара. Барои билет харидан номерои WhatsApp Сбербанк дар поёни экранай. Сумша дар Сбербанк роӣ мекунӣ, чекша дар WhatsApp, мо билета ҷошта туда роӣ мекунем. Ва деюм минуси шувае ки бисёриҳо баъд хиёл мекунанд ки як аз смс киштагия, як аз гиронай ва хеле нофаҳмоиҳо мешава. Ва мисле ки соли 2017 моҳи ноябр дар финали батлери сол 2017 байни Райдер Степа буд ва дар ҳамунҷа ҳамин кор шид. Бисёриҳо хиёл карданд ки ман смс киштагим
бисёриё хёл карданд ки ма пушти райдерам, бисёриё хёл карданд ки мо нисбати раҳмати Идибек ноҳақӣ дорем. Лек байн уже 5 сол гузашта, 5 соли ровно, баъд 2 моҳ пас 5 соли ровно мешава. Лек ҳолиам бачаҳако ҳамин фикра доранд. Ҳозирам дар комментҳо менависанд ки ту ноҳақӣ кардӣ нисбаташ. Вақте ки дар борааш ягон гап мезанем, ман намедонам ки шумо ягон мерен 5 сол дар ягон университет мехонен, айтишник мехонен ва дар бораи SMS контент, SMS сервер, SMS сервисо ҳамин чизо изучат мекунен. Баъд ман шуморо технически мефаҳмонам ва баъд бо ҳамун солода метонем просто ҳамун муроҷиат кунем ҳамун компанияда ва ё просто статистикаро метан ки чанд кас голос додагиай ва ягон кас блок ё ки блок набудан хеле гап нест. Вай дута номер дода буд, яташай Степа буд, яташай райдер. Тамом, вай хеле гап нест ки ким чира ким чико мекуни. Окей, иш майле, ман намедонам чизе ки 100% гарантия дода метонам ки ваям хеле буд. Любой вақт метонам дар борааш любой хел гап занам. Ва бо нисбати батлода типа ман судиёро мегуфтам ки голос дода ибтен, голос дода ибтен. Аки навози фурсати конкретния ки метонен просто برین همون سودیایی که همون وقتا سودیا بودن پروست بار پرسینشون که ما یگان چه بار یگان گپ گفتم نشد گفتم که اینه ایرا گلوس خیلی بوده ایرا خیلی بوده تاکاکوس ما خطی یگان کس رفت آمد ندارم پرسوی پریمیر پروست هم میتونی بسیاریات دوزی خطی همون سودیا و خطی همون رپرها و خطی همون حریفایتون که وقت باتل میکردین هازی رفیقین همورا پرسین که یگان گپ شیده بود یگان پیشنیاد شیده بود خیلی بگیرین بکوین ویدیو کنین مشت پرسماتر میگیره کانالتون پادپیشک جمع میکنه این پروسه یک سویت هایی که همین چیزا میتونه های پاسش بشین همون چه مای گمان بردن و چه مای فکر بد کردن و چه مای کینه گرفتن همین چیزا را تصدیق کنین برای چی گپ میگم در کامنتاری‌ها بسیار وقت به اساس حقارت میکنین به اساس یعنی این چیز میتونه просто неадекватности شما را نشون بده просто فکر کنین که تو یک کس درباره میگه اون خیلی افتاده تو все تو هم خیلی او هم خیلی یعنی ما ترا ممکن یگان گپ معقول نشده باشه یا که یگان کار معقول نشده باشه سری کل معقول نشده باشه بسیار پریچینای میشود که شما را رزرجت میکنه و ایمینا همون پریچینه شده شما просто негативный фикр میکنین если честно ما دا یگان ضررش نمیرسه نه خوراتاتون نه فکر باتاتون خیتون دا ضرر داره یکی از پریچینای главный یگان چرا جابجا نکردن именно همون فکرات انرژیت впустую темой نو در کوریه که برای شما یگان منفعت نمیاره در هموار از خود کردنه و برمیگردیم به темای نویک امسی و ماریو вероятность هست که проблема ای طرفی چیا میشوند یعنی ممکن مخلصای نویک بگن سمس کشتگی بخا ما برایم نویک گفتم که ما ай طرفی تو назоратчӣ мешавам ай طرفی навик хай طرفی марио баха мешавад организатор леки из-за того что ки навик раҳмат ки бовар мекунад ки ман назоратчӣ бишам ай طرفш тамома амро назорат мекунам лек бачаҳако бисёраш бачаҳако тамошобино ва ё чӣ коранд бисёраш کارهای نالازم بسیار میکنن با مثل недавно батли далершо و امبیده با همون تمای سال 2018 با تکرار شد چی خیلی تکرار شد батли نویک امبی بود بعد نویک بریدیم امبیده بعد امبی گرفت در ستوریزش چیز پوبلیکوات کرد که در اوج نایسگه که تیپای ما در طرف یک سدسه قرطاوخانه دا شتاگی بودم که نوی که اعلان دادی خدا و با کیم که دیگه آمدن قرطاوخری و در همونجا مصلحت کردن که چه پبه داره در نویک میتن
ва скрин карда буд монда буд. Баъд ман эмбир нависам ки хай ку биё амира ма қати рӯбаро ки эй карочи метарсад дастуда хай заде ма 500 сомон гуфтум метам одамида ки амира биёва номероша додум да вайберша эй нависта вай хидиш мада навист ки ака ма сағираям мара эмибив ки гуфтак эмибив сед гуфт сед волф ба фикрм ё сед волф гуфт ё ки касе дига в общем ҳамон вақт группаи VIP TJ будан гуфт ҳамво мара гуфтан ки ҳамин кора ки сумуд метаҳем ва ман ҳамин кора кардам аввал уверени гап зада ман лебои хел даказат мекунам мегӯм ту дивонаи ту чӣ хел даказат мекунӣ ман набудам ҳамунҷа да ман худам даказат карда метавонам ки дар ҳамунҷа будам ту даказат мекунӣ ки ман дар ҳамунҷа будам гуфтам ту медонӣ ки ҳар як қиртоқхона камера дора ту аниқ ту бояд исбот кунӣ далел ин нестай ки ман просто гуфтам дидам адасе кас гуфт мо дидем тамом бояд исбот кунӣ ҳар як чиза биёрӣ по факту бимониш ва моҳи нами январам батл шондам хеле гап шида буд ки типа ма судёро гуфтам ки голоса да далершо бутен гуфтам биёд эмбира гуфтам ки тамича гуфт ман кор надорам гуфтам хай кор надорӣ кадоме ки претензия дорад претензияш хидаш ӯ рӯз яке аз дига хича ҳодиса тв ном кадай кадом чурбанаке ҳодиса тв кимчи хелан козмодаш дай ку каждый второй типа хачона детектив мегиран детектив Пуаро ва определённый аккаунтчакови мекунанд да уҷа мара да сторизаш атмет кардан эсае ки дори худо бас ки машиники таки мерем в общем мехид мезанӣ амана эсмаш чӣ гуфтесай ту чӣ машиники ту короче ребҳафтара да одамои худат метии ба скрин кам рӯи кам гуфт ки я рафиқи ма просмотрош якум ҷо гирифтай тура наbuдай гуфтам не ки рафиқ та бугӯ агар ки далели исбот дошта боша ки реальнам хеле будай хай бахшиш мепурсем айсар ҷош метем не ки агар надошта боша просто гинат карда боша ҳардатона через вай номрои тра меёвам кӯдаки ахмак гуфтам ки короче ӯ воли нестай гуфт воли далелома ҷамъ мекунам баъд меём пас скрин кардам репавтора ки якум ҷофта ки ҳамара рӯиш кардам гуфтам ина да ҳамин ҷа ҳастай мо рафиқат нестай гуфт ки ина худиди рафиқои хитан ҷурои хитан короче да ҳами репавта мегӯм кер ҷуром мега ина марио якум ҷо гирифтагиай раллиг якум ҷо гирифтагиай навиг якум ҷо гирифтагиай ё ҷуроотан чақчақ мекунӣ кашон бароям ҷошон дай гуфтам ту кайф кадестай чико кадестай и репи тоҷикиай ман қатъи ҳамаи реперо чақчақ мекунам ин маъноиро надорад ки ман ӯро ҷо додам баъд ба якмаш баъд имаш гуфтам ту медонӣ ки репавтар чӣ хеле ҳисоб мекунем гуфт не гуфтам намедонӣ каҷо гинат дорӣ гуфтам дар ютуб чанд просмотр мегирам ӯро мегирем ҷо ба ҷо мекунем кадомеш якумай ҳама дар бисёре якум ҷоро метем ҳамаи гап барои вай ки бародаро ҳози батли нави ки марио галасования мешава баъд инами хеле найрангбозии бисёр мешава илтимос ба эҳсосот доданашен ҳақорат накунӣ бефоида хитонда просто эмоциональный сриф меорен корои зиндагит мондагӣ штукатури хонат мондагӣ андоваи оғилат мондагӣ каҳои зимистона оли ҷамъ накардагӣ ҳамаи корои аст ту мехезӣ обсуждат мекунӣ тура қар мекунад справедливост мекунӣ да чӣ бо ираи хеле кадан дар мадди аввал проблемаи хита ҳал кӣ дар комментария проблема ягон каса ҳал карда намешавад яъне комментария ту ягон кас да ягон таъсир намекунад барои мо аввал проблемаи хита ҳал кӣ баъд бадемаш чизеро мебинӣ просто мегӯянд ман дида будам намнам хеле кардаги буд агар ки кимчи накунӣ ба ман исботоша дорам ман далел дорам кимчи доказательства дорам тура доказат мекунам доказательства вещественӣ мешава ё ки навор хати доказательства гуфта ман доказат кардестам гуфта ё ки ту ӯ навор хеле кардӣ и доказательства ҳисоб нест барои ҳамин бародаро бихоҳӣ нахоҳен баъди батли нави ки марио баромадан найрангбозиҳо сар мешаванд мумкин ки мухлисои шон бигиранд марио да гол зоя нашидеста ё ки мухлисои чурбани
бо ки айҷада бошим душмано ё душмано иш бигирам видео кунан ина видео галасаван додан наждестай хелиш десай у хелиш десай айнам қаша пешак мегум ки бедалел бефакт дар смс то нарафт кампания телефон кунем ге ма смс платни рой дорам барои як галасаванда иштирок дорам нарафтестай причинаш чия ва охир чон 95% случаида меганад ки смс контент надори ё ки настройкаҳои смс нодурустанд бисёр телефонҳоам бояд смс шоам настройка кунӣ вероятности вам хеле ё ки смс надори ё ки сум надори хай причинаҳо бисёранд бародарои гиромӣ саломат бошен худтона эҳтиёт кунен и буд вазъияти репи тоҷик ки тема фақат нави ки мариёй дигар реперо ҳеҷ ку накардистанд ягон кор накардистанд ягон навигари нест хай